ҳамоиш ба муносибати солгарди 30 қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли маърифати ҳуқуқӣ дар доираи конференсияи ҷумҳуриявии нақши Конститутсия дар баландбардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа нахуст бо ҷалби устодону донишҷӯёни факултаҳои тиббии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон доир гардид. Дар оғози ин чорабинӣ ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Эмомалӣ Насриддинзода роҷеъ ба таърихи ин санади волои ҳуқуқӣ андешаронӣ намуда зикр дошт, ки қабули Конститутсияи навин 6 ноябри соли 1994 барои бунёди мамлакати ободу пешрафта, таъмини амниятту осоиш, сулҳу озодӣ ва инкишофу пешрафти ояндаи кишвари тоза истиқлол заминаи мусоид гузошт. Дар ин санади муҳими тақдирсоз арзишу манфиатҳои миллӣ, муносибот ва фаъолиятҳо ба танзим ва ҳадду марзи асосии ҳуқуқи қонунӣ барои шаҳрвандони мамлакат мушаххас гардидааст. таъкид гардид, ки яке аз роҳҳои интихобнамудаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали давлатдорӣ ин шакли давлати дунявӣ буда, бунёди давлати дунявӣ аз масъалаҳои муҳимтарини сиёсати давлатӣ ба ҳисоб меравад. дар ин санади тақдирсоз ки ҳамчун бахтномаи миллат ба ҳисоб меравад, озодии инсон, ҳуқуқи шаҳрванд, ҷомеаи демократии ҳуқуқбунёд ва дунявӣ таҷассум ёфта аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф шудааст. барои мо низ ҷавонон боиси хушнудӣ ва сарфарозист, ки тӯли 30 сол мешавад, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ моро ҳамчун як давлати комилҳуқуқ эътироф менамояд. штавре ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ оиди самтҳои асосии сиёсати дохиливу хориҷии кишварамон, ки дар санаи 28 декабри соли 2023 шуда гузашт, қайд намуданд, ки Конститутсияи Тоҷикистони соҳиби истиқлол, ки заминаи эъмори давлати мустақили миллӣ ва пешравии пояҳои устувори ҷомеа ва кишварамонро фароҳам овардааст, яке аз дастовардҳои муҳимтарин ба ҳисоб меравад. амалӣ намудани меъёрҳои Конститутсия барои мо имкон дод, ки пояҳои устувори ҷомеа ва давлатро созмон диҳем, сулҳу оромӣ, ваҳдати миллӣ, суботи сиёсиро таҳким бахшем. баромадкунандагон ки донишмандони бахши ҳуқуқ буданд, аснои баргузории чорабинӣ атрофи татбиқи санадҳои ҳуқуқи меъёрӣ дар бахши тандурустии мамлакат амалкунанда ва кафолатҳои конститутсионӣ нисбат ба ин бахши муҳими иҷтимоӣ ибрози андеша карда зикр доштанд, ки Конститутсия дар марҳилаи барои халқи тоҷик тақдирсоз ба тариқи райпурсии умумихалқӣ қабул гардида роҳи минбаъдаи Тоҷикистони соҳиби истиқлолро муайян сохт. таъкид рафт, ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади сиёсии ҳуқуқӣ ҳуҷҷати сарнавиштсозу ифодагари азму ирода ва нияту ормонҳои халқи Тоҷикистон маҳсуб меёбад ва таҷлил гардидани солгарди он ҷавобгӯи манфиатҳои миллӣ буда ба устуворию пойдории давлатдории муосир мусоидат менамояд.